Балнисой кези Ленин. Салом бародарон, салом ба ҳама подписчикои канали Саёҳат ТЖ, салом ба бачаҳои ғариб. Марҳамат, дар канали мо обуна шавен, подписатсия кунен, класс монем ва дар комментариёҳо фикр ақидаҳои худтона бинависен. мо Балнисои колхози Ленинда тарафи раи Калон, тарафи Фархор рафта шудем ки ҷое дар кора дар комментария бинависен. ҳар тоен мо сёнка мекунем барои шумо. худо нигаҳбон. развил камера. ана мо қариби Шанхай омадем. бисёри ҷо колхози Ленина айрӯи ами Шанхаи Насрдиновиҳо мешиносанд. то Москва то кимак ҷора мегӯяд мо Шанхай колхози Ленинда шитагием. тарафи Фархор рафта шудем, наздикии золи зард коммунизм мерасем. роҳи сафед ба шаҳри Фархор. Фархор ин мазори золи зард, мазорои колхози Ленин. мо ба раҳи боло намерем, ба раҳи таҳ мерем. шанбебозори коммунизм. таъда шанбебозори коммунизм. Камунизми Фархорҷон дар расидем. дар коммунизми Фархор мо рафтесем. ҳамҷа мактуба кутибо тайку румади ҳамҷа будро як 5-6 табрам барамазо фикрам. о соли исматулла Камунизми Фархор. амоли ҷабрдош бамра ана тречкаи паяра бин. ана мо райони Фархор яҷо шакарохриму файрод кардистан мерем. ана раҳи боло мо омадем, баромадем.
ана мо наздики санаторияи Фархор омадем. ана миҷа санаторияи ноҳияи Фархор. анамун тараф инҷа савхози 50-солагӣ участкаи Гулшан. думи бадахшон бехону. мо наздикии даромадгоҳи ноҳияи Фархорда расидем. бародарон подписатся кунен канали мода саёҳат тж, лайк монен, дар комментария дархостҳои худтон бинависен. ана даромадгоҳи ноҳияи Фархор.